Улмас Боронов 7 моҳи пеш бо ҷазои маъмурӣ аз кор ронда шуд. Мегӯяд бо ин шева ронда шудан номи ӯро доғдор ва дар чашми корфармоҳои дигар мисли як ҷинояткор муаррифӣ кардааст. Хайна 7 моҳ мешавад, дар ин ҷомона дигар корда қабул намекунанд. тамоми даҷи сохтмоно меравем, мега қасол чикор кардаги? ин сокини 35 сола ки 9 сол дар фурудгоҳи Душанбе ба ҳайси борбар кор мекард, аз тарафи собиқ корфармояш аз кор ронда шуд. Ман дар ин қасари соли кор кардам, ягон бор танбе гирифтагӣ нестим, ягон бор вигвар гирифтагӣ нестим. Бе ягон огоҳӣ чӣ хел одам статья мезанем, сир мекунем. барои тоза кардани ин доғ аз дафтари меҳнатӣ фурудгоҳи Душанберо ба додгоҳ ҳам кашид, вале ҳукм ба фоидаи фурудгоҳ бароварда шуд. Суди марҳила якум ҳамаи қонун чизе ки мувофиқи қонун буд ҳамуро бировард, ҷавоб дода натонистанд. Чизе ки буд ҷавобша гуфтагиам дар муҷа прокурор дар суд хез гашт гуфт ки давои ман қонеъ карда шавад. баъди ҳалномаи суди марҳила якум баромадан прокурор болои ҳалномаи суд тарафи ӯро гирифта дар суди шаҳр рафт бекор карда. дар қарори додгоҳ гуфта шудааст ки фурудгоҳ бояд Бороновро ба ҷои кори қаблияш барқарор ва ба ӯ ҳудуди 20 000 сомонӣ зарари маънавӣ бидиҳад. Аммо ҳалномаро додгоҳи болоӣ беэътибор кард. намояндагони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе дар посухи катбӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд ки Улмас Боронов барои роҳ додан ба хато ва барангехтани иғвову нотифоқӣ дар байни кормандон ва эътироз бар зидди қарори раҳбарият аз кор ронда шуд. Улмас Боронов бовар надорад ки иттифоқи касабаи коргоҳ ҳам аз ӯ ҳимоят кунад ва мегӯяд иттифоқ ҳам тарафи роҳбарро мегирад. сокинон мегӯянд бояд иттифоқи касаба коргаронро ҳимоя кунад, зеро онҳо 1% маоши худро ба иттифоқ медиҳанд. нақши иттифоқи касаба ин ба таври оддӣ карда халқӣ гӯем ва гӯё падари коргар ҳисоб мешавад. ҳамин дар ҳама замону ҳама вақт иттифоқи касаба бояд пушту паноҳи коргар бошад. иттифоқи касаба метавонад ҳатто роҳбари ташкилоти муассисаро дар маҷлиси худ муҳокима кунад. бисёр мавридо мешавад ки ҳамин як таби роҳбара хира мекунад, ягон коргар хеста дарав ҷазо метанад ва ай кор мегиранд. ҳатто аз ташкилоти иттифоқи касаба ҳам намепурсанд. масъулони Федератсияи иттифоқҳои касабаи Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфтанд, фурудгоҳ иттифоқи касаба дорад ва бояд аз ҳуқуқи кормандаш ҳимоят кунад. ҳуқуқшиносон бидуни огаҳӣ ва танбеҳ аз кор ронданро ғайриқонунӣ медонанд. вақте ҷавобгарӣ маъмурӣ карди одам аз кор хориҷ карда мешавад, дар кодекси меҳнат як калима ҳаст ки нобоварӣ, недоверие барои баъзе ишғол кардани вазифаҳое ки бо пули молӣ сару кор мегирад одам, ин вазифаҳо метавонад намонад, барое ки нобоварӣ мешавад нисбат ба инсон ки мувофиқи он ҷазое ки вай гирифтага агар ки ҳамон вазифа бошад мумкин ки ба кор нагиранд. баҳси байни корфармо ва коргар дар Тоҷикистон як масъалаи доғ дар додгоҳҳо ба шумор меравад, зеро дар бештари ҳолат корфармоҳо дар додгоҳҳо барранда мешаванд. Улмас Боронов мегӯяд ғайриқонунӣ ва бидуни огаҳӣ бо тӯҳмат аз кор ронда шуд ва намехоҳад бо як қарори ғайриқонунии раҳбари собиқ номаш доғдор ва худаш бекор бимонад.